ассалому алайкум дӯстони азиз, хушомадед ба канали Саудо ТВ. имрӯз 28 октябри соли 2024 барои шумо навор кардем 11 дона хонаи фурӯшӣ, 3 дона квартира, 1 дона вагон дар шаҳри Леваканд. навора бо диққат тамошо мекунем то охир пропуска намекунем. барои реклама муроҷиат мекунем. замин, мошин, хона чизе дар шумо боша, агар дар WhatsApp рӯй кунед, навори байдна реклама карда фурӯшта мегузорем. ирӯза наворда ҳастай 2 квартира аз шаҳри Душанбе, 1 то квартира аз шаҳри Турсунзода Регари Пешна, хонаи заминӣ аз ноҳияи Рӯдакӣ, хонаи заминӣ аз Душанбе, хонаи заминӣ аз шаҳри Турсунзода, аз ноҳияи Рӯдакӣ, аз ноҳияи Данғара, аз ноҳияи Хуросон ва дигар нуқтаҳои Туркистон бо диққат тамошо кунед. ба хотири пешрафти канали Саудо ТВ навори мода лайк рамонен, дар канали мо Саудо ТВ подписатсия кунед. бовар дорем ягон хонаҳай, ягон квартираҳай или ягон замин аз канали мо Саудо ТВ меёбен. ҳолатҳое мешавад ягон хонаи арзон рӯй мекунанд. кадомитон тамошо карден, успед кардан мегирен, навора тамошо кунен, эълона сар мекунен. дӯстони азиз, касоне ки хоҳиши борравон кардан аз Москва Москваст ки област дорен, ба ширкати акаи Нозимҷон муроҷиат кунед аз номи канали Саудо ТВ. бор бурда мешавад ба самти шаҳри Душанбе, шаҳри Нав, шаҳри Туз, Қубодиён, Қурған, Кӯлоб, Ҳисор, Регар, Ёвон, Ваҳдат ва дигар самтҳои Тоҷикистон ба зудӣ бори шуморо бурда мерасонанд. ба ҳамин тарафҳо касоне ки нияти борравон кардан дорен, акаи Нозим ширкаташ баҳри шумо хизмат мекунад. марҳамат занг зада бортонро равон кунед. ба зудӣ иншоалло борои шуморо соҳ саломат бурда мерасонад. дӯстони азиз, хонаи фурӯшӣ якум. дӯстони азиз, хонаи фурӯшӣ роӣ карданд ки дар шаҳри Душанбе дар 9 километр теппаи Самарқандӣ 6,4 сотих замин масоҳат дора. 4 хонаи калон. нархи хона 120 000 сомонӣ бо арзонаш мекунанд. ватсапшон 2936 да занг занен. 4 ҳуҷра, 1 кухни, 1 ошхона, ҳоҷатхонаи заминӣ дорад. боз мақсад беруна замини корам назди ҳавлигӣ, оби гарму хунук, оби чоҳ, оби ҷӯйбор, оби давлатӣ. мақсад ки 3 намуд об доранд. бо ремонт тёпли пол. 1 хонаи печкахона мақсад дорад. 1 хонаи боз нотамомам дорад. масҷид наздик 200 метр, медпункт 200 метр, мактаб 200 метр, магазинҳо 50 метр, аптека 50 метр. хулоса хона дар ҷои беҳтарин дар сентри ҳамун теппаи Самарқандӣ қарор дорад. дӯстони азиз, кадомида ки маъқул боша 320 000 сомонӣ. ватсап шонда 2936 аз номи канали мо Саудо ТВ салом расонед. дӯстони азиз, дуюмин вагони фурӯшӣ. дӯстон, вагони фурӯшӣ қабул кардем ки дар шаҳри Леваканд сарбанди пешина вагон 6 ба 3 мебошад. нархи вагон 15 000 сомонӣ боз арзон мешавад. ватсапашон 42 42 или 04 96 занг занен. бо саудош мекунем. ремонти миёна варианти алиши ҳастай ба ягон некси ёки Opel Vectra боша, агар алишам мекунам. ихел ба нарх 15 000 сомонӣ кам таракак боз саудо дора. ҳолати хуб да қарор дора. хулас ҳолати бад нест. миёна ремонташ ремонти миёна кадоми мехара барои саудо кардан, тестайёр кардан ихел чизода хубай. хулас маълумоти пурра занг занед. дӯстон, мегзарем ба сеюмин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ ҳаст ки 2 этажа, 7 комната, масоҳати 7 сотих, шаҳри Кӯлоб, маҳаллаи Умари Хайём дар 9 микрорайон қарор дорад. дӯстон, нархи хонаи заминӣ 680 000 сомонӣ. ана коттедж мана коттедж. дӯстон, кадомитон да хона боша дӯстон дар тарафҳои Кӯлобай, хулас дар кадом территория набоша, худотон наворша роӣ кунед ёки суратоша. агар хоҳед худмон рафта видеонавор карда 70-80% гарантия қатъӣ савдо карда метавонед. дӯстон азиз, наворомона 70-80% гарантияи савдо метавонед. дӯстон, хулас нашоти хона занг занед. канечкаи маршруткаи мега 7 ҳастай. хоб 7 сотих, 7 дар хона дар 9 микрорайони шаҳри Кӯлоб қарор дорад. дубания, хоб 2 ҳоҷатхона, канализатсия. хоб маълумоти пурра занг занед. тёпли пол дорад.
хулас беҳтарин ҷо, беҳтарин хона, беҳтарин нарх 680 000 сомонӣ. чорумин хонаи фурӯшӣ дӯстони азиз. хонаи фурӯшӣ қабул кардем ки 4 комната масоати 6 сотих шаҳри Душанбе дар 9 километр қарор дорад. бо нархи 510 000 сомонӣ савдо карда мешавад. ватсапшон 66 00 занг занед аз номи канали Саудо ТВ. хона дар 9 километр болои шаҳр, аз роҳи калон 2 километр. масоати умумии хона 110 квадрат буда, аз 4 ҳуҷра 6 сотих замин. хоб долон дорад, кухни, ҳамоми дарунӣ ва берунӣ, мисол таҳхона дорад. инчунин ҳавлӣ дорои бинои ёрирасон мебошад. хулас беҳтарин ҷода бачако. ошхона, аловхона, ҳамом, ҳоҷатхона ҳамаш ҳастай. яктаи, дутаи аз ҳар як хулас сохтагӣ ҳастанд. маълумоти пурра занг занед. 510 000 сум нархи мақсад камам нестай. суми созай неки хонара ҳам хушук карда сохтагиан шавад. панҷумин хонаи фурӯшӣ бачако азиз. хонаи фурӯшӣ ҳастай ки 4 комната масоати 3 сотих. ҳамирӯза наворда рости бачако хонаҳоро камтар қиматтарак мондем, чунки як ҳафтаи навор мо лайк намегирад. чанд қадар лайкҳо бисёр шава, подписатсия бисёр шава, агар мо ҳам наворҳои ҷолиб мекунем, хонаҳои арзон мемонем. ихелаки бачако азиз, просто дастгирӣ кам честай. ҳамин наворҳои мо 300 лайк боло намерава, фақат ҳамин 250 200 300 лайкай. аддуши дастгирӣ кунед бачако, мо ҳам мемонем, замини фурӯшӣ мемонем, хонаҳои арзон мемонем. ҳамин қаки тамошо мекунед дӯстони азиз, садқаи ҳаматоншам тамошо карда лайкҳоро намезанед. айби шумо, ба ҳамон хотир хонаҳои қиммат мемонем. хулас тамошо кунед. хонаи фурӯшӣ шаҳри Турсунзода, регари Пешнав, 520 000 сомонӣ, ҳавлӣ, хоб 3 сотих, 4 комната, 100 квадрат метр обшӣ, фони ремонт люкс, ҳама чи дарунашда ҳастай. ҳавлӣ хоб дорои 4 комната, 3 сотих масоат, кухни ҳаст, ҳамом ва ҳоҷатхонаҳо ҳастанд. шашумин хонаи фурӯшӣ дӯстон. хонаи фурӯшӣ ҳаст ки 2 этажа, 6 комната, масоати 3 сотих. айни ҳол дар ноҳияи Рӯдакӣ қарор дорад. маълумоти пурра занг занед. 580 000 сум нархаш. рақамҳои 2111, рақамҳои дастии соҳибмулк дӯстони азиз. ина ҳами ҳолат кардагӣ боз муомила дорад. хоб Саудо ТВ канал дора бо номи Хона ТЖ ва Авто ТВ. топ хонаҳо ва хидмона бача азиз. бо номи Саудо ТВ Инстаграм ва ТикТок ҳам дорад. хулас кадомида лозим бошад, гузарен дар саҳифаи Инстаграм мо, саҳифаи ТикТоки мо, или Хона ТЖ, или Авто ТВ, или топ хонаҳо. ҳамин каналҳое ки тамошо мекунед ҳамаш ай хидмона бачако, медонен? ай ҳамин Саудо ТВ, ай канали Саудо ТВ ва Авто ТВ ва Хона ТЖ ва топ хонаҳо ва дигар ҳамашон хулас ай хидмона бачо азиз. ҳамое ки тамошо мекунед ба дили пир тамошошон кунед. ягон мақсад дили пир қати тамошо, ҳамаша хонаҳои арзон хидмат мемонем бача. ҳафтумин хонаи фурӯшӣ дӯстони азиз. хонаи фурӯшӣ ҳаст ки 6 комната масоати 10 сотих дар ноҳияи Хӯросон, деҳаи Гулистон Дуда қарор дорад. масоати беҳад калони 10 сотиха. 6 комната, 6 дар хона кардагӣ, об дар ҳавлӣ. 390 000 сомон нархи хона. хонаи назди ҳавлигӣ 390 000 бо арзонаш мекунанд. рақамҳои 26 19 ахираш. хона аз шоҳроҳи Душанбе бохтар мега, 300 метр дарун, дар назди боғ. тамоми шароитҳо муҳайё шудагӣ. ремонтҳои хона мақсад тенҷибад просто зур кардагӣ. деҳаи Гулистон 2 ноҳияи Хӯросонда қарор дорад. маълумоти бештар оиди ҳамин хона рақамҳошон дастии 1926 занг занед. бачако, по-братски, ҳаррӯза навораи моро 70-80% одамо меҳмон ҳастанд. чӣ хеле ки ака хид ҳозир даромадӣ, ранги ҳамин хидат пашти ҳама 70-80 меҳмонанд. лайкҳоро мезанед, подписатсия кунед. ҳаштумин хонаи фурӯшӣ.
хонаи фурӯшӣ ҳастае ки назди ҳавлигии 5 комната масоати 6 сотих шаҳри Турсунзода, Регарда, Кировда қарор дорад. Регари пешина, Кировда қарор дорад. Бо нархи 560 000 сомонӣ. Ҷойи обӣ, ана агарод, мана агарод, рақамошон WhatsApp ҳам дора. Занг занен. Срочно фурӯши мактаб ҳастай. 500 метр мактабмон дура мега. хоб қишлоқи деҳаи Киров ҷамоати Ҷурараҳмон будааст. Деҳаи Киров Саъди Шерозӣ будааст. Лаби раҳда қарор дорад. хулас ҳамеҷа бачако маълумоти пурра оиди хонаҳо занг занен. Кадомитон хона рой мекунен, аму адресоша пурра када фаҳмо карда равон кунен ки штоби вақте мо адрес мехонем мардамда адресошам фаҳманда хуш роҳад. агар ки худмон рафта навор кунем бо тамоми нозукиҳо бо беҳтарин мешавад бачаи азиз. Нӯҳумин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ ҳастае ки назди ҳавлигӣ шаҳри Душанбе, ноҳияи Шоҳмансур, кӯчаи Мирзобек, 7 комната масоати 4 сотих дӯстон. ана ҳамин хона инами састаяни ҳавли кафел, ҷойи обдор. нархи хона 570 000 сомонӣ. беҳтарин дом, об, свет ҳамаш ҳамавақт ҳаст. адрес ноҳияи Шоҳмансур, кӯчаи Мирзобек, хонаи 29, шаҳри Душанбе. 4 сотих 7 комната. маълумоти пурра метавонед занг бизанед дӯстон азиз. хоб замин, хона, мошин, квартира чизе бошад дар WhatsApp рӯй кунен. телефона баракӣ мегирен. фақат сурат или видеонавор карда рӯй кунен. агар розӣ бошен худмон рафта навори видеонавори чотка карда пешниҳоди мардум мегардонем. гуфтасем 70-80% Саудо ТВ гарантияи савдо метавачо. даҳамин хонаи фурӯшӣ. квартираи фурӯши даҳам, як комната квартира дар 7 этаж, 54 квадратни метр. ремонти хона замонавӣ, фасонзор. хонаҳо беҳтарин сохтагӣ, беҳтарин ремонт кардагӣ. чизе ки дар расм мебинед ана ҳамин састаяни қарор дорад. айни ҳол дар шаҳри Душанбе дар тарафҳои Гипразем дар 7 этаж қарор дорад. 54 квадратни метр. меган ки хона дар 7 этаж, аслан дом 9 этажа. лифтш кор мекунад. свет, об пастаяни ҳастай. хоб ремонти фасон. хулас боз даговор мекунем, маслиҳат мекунем. алиш намешавад. конкретни харидорро занг бизанен. хоб ба номтон оформил мекунем. нашуд масъалаи документоша кадоме ки мегира, хулас документация карда ба номаш оформил мекунем. одамоне ки конкретни харидорен ҳамон одамо занг занен. 475 000 сомон. як комната дар 7 этаж, 54 квадрат. як комната калон, 2 комнаташ мекунем. 11-ҳамин квартираи фурӯшӣ дӯстон. квартираи фурӯшӣ 2 комнатаи квартира дар 6 этаж, дар 50 метри квадрат сохтагӣ дар 2 микрорайони шаҳри Турсунзодаи Регари пешина қарор дорад. меган ки 295 000 сомонӣ мегем. 295 000 мега бо арзонаш мекунад. кадоме ки мехара аз номи канали ютуби Савдо ТВ занг занен. 35 рақамошон срочно дар 2 микрорайон, 2 комната, 6 этаж, 50 квадрат, доми 106А. евроремонт люкс кардагӣ назди мактаби 101 Садик да қарор дорад. хулас ҷои беҳтарин ҷо барои зиндагӣ кардан, беҳтарин квартира ва беҳтарин ремонт кардагӣ метавонад одамои беҳтарин зиндагӣ кунад бачако. хона хулас састаяни чотка ремонти фасони замонавӣ дар ана ҳамин дом хонара сохтагианд дӯстон азиз. 12-ҳамин квартираи фурӯшӣ. боз квартираи фурӯшӣ ҳастае ки як комната квартира
дар чорум этаж 31 квадрат метр ана ҳамин домда қарор дорад. шаҳри Душанбе, ноҳияи Сино, якум Советскийда қарор дорад дӯстон. Нархи квартира муайян шуд 360 000 сомонӣ. рақамошон дасти 9221 занг зарен. мега ки балкони калони 1.9 барш дарозиш 5 метра дорад. бо таъмири замонавӣ бо чизу чорааш фурӯхта мешавад. маълумоти бештар тариқи телефон рақамошон ахириш 21 занг зарен. суруға якум Советский рӯбарӯи бузургчаи биноида қарор дорад. метавонед маълумоти пара занг зарен. то ҷое ки маълумот расид ҳамиқа шумода гуфтем 360 000 сомонӣ боз муомила мешавад. бо тамоми чизу чора квартира фурӯхта мешавад. хулас дӯстон, ҳамиқа ёфтем, ҳамиқа роимон кардан набортон кардем. ин тараф кори шумо лайкҳо рамонен. кадомида замин дар корай дар ватсап нависонен ки бародар мо да замин дар кор навори байдна эълон карда ҳаракат мекунем ёфта батем. шумо да хона боша, замин, мошин, квартира боша дар ватсап суратоша, видеонаворша рӯй кунен, реклама карда фурӯшта мегузорем. агар ки худмон рафта навор кунем боз хубтар мешавад. пеш аз баромадан аз барномаи имрӯзаи мо ба навори мо лайкҳо рамонен. дар канали Саудо ТВ подписатсия кунен. дӯстон хайр.